хуш. Азизони азиз, буқора бинед чӣ хеле хушур аст. Бисёр кас мегӯянд дар Тоҷикистон гов воқида намешавад, бизнес карда намешавад. Тамошо кунед, ин мардум воқидаест. Ҳозир мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе Душанбе дар ноҳияи Рудаки. Тамошо кунед, гово ришқора хӯрдест. Ира бинед, чӣ барои чӣ тоқиша намехӯранд ҳамин чизора? Нигоҳ кунед, чувош мондаги. Хоб бисёрш рахта партофтаги тоқиша намехӯранд. Як шоха бошад ки ҳамин хати як тозаш кунед. Ҳамин ришқара медонед ки ҳар як ваҷабаш сум местад. Мақсад ки ҳар кас мехарад. Ҳамира исрофгарша пеша гирифтан дар кор. Тамошо кунед. Баъд вақте ки ришқара шумо партофтен, гулша мехӯраду чӯш мемонад. Ба ин масъалаша мо ҳозир роҳша мебинем. Барои шумо ҳозир як чизе нишон медиҳем. Видеоро бо диққат тоқиша тамошо кунед. Хуб дӯстони азиз, ана кунун барои ҳамун исрофгара пеша гирифтан барои шумо тавсия медиҳем шамолро, яъне ки драбелкаи шамол. Хуб акал ин чанд киловатт аст? Чӣ хел аст? Як бор маълумот диҳем ака. Нархаш чӣ хел аст? Ака 6.5 киловатт аст. Мотороша? Аҳа. Мотор оборудора Италия мотор. Хуб. Ана манаи тока нишон медиҳад чанд бол ток омадест. Аҳа. Ана манаи германский зуб дора. Теғош германский, а? Ҳа, теғош германский 14 та. Беғарзи 14 та. Ҳафта и тарафта малаток дора. 14 общий 28 та тиғ дора. Аҳа. Ана манаи нишона дора. Манаи нишона додем. Хуб, дай назда мешем. Манаи дута лапоткош шамол монда. Чанга боло намебар. Аҳа, яъне ки вай поё меравад. Аҳа. И удобния. Бо гирдошта резин кардаги вай намеброяд, чанг намеброяд. Яъне ки ин шамол мон нафақат ришқара алафи тар, алафи қоқ бошаду бошина майда мекунам хел аст. Алафи қоқ, алафи тар, гандум, ҷигори, ҷав, сотаи вай макка майда мекунам. Яъне ки орд карда метиҳад. Орд карда, ҷарима карда бироварда. Фаҳмо. Як бор наздиктар нишон медиҳем. Ҳозир ин ҳамин шамолро овардаги ба ҳамин ферма. Нигоҳ кунед, ҳамира ришқара нигоҳ кунед, чӣ хел таги майда карда партофтаги. Гово исрофгарӣ намекунад. Мақсад ки ҳамира то охиша мехӯранд. Ҳар якта ҳамин пул местад дӯстони азиз. Мисол ҳозир якта пресс чанд сом местад? Мисол як 20 сомон зиёд аст. Ҳам хел аст? 35 сомон. 35 сомон мисол як пресс аст. Мақсад ки чанд фоизаш ҳамин бо мусор меравад. Чувоша намехӯрад. Ҳамира пеша гирифтан бошед дӯстони азиз. Барои шумо тавсия медиҳем ки ҳамин шамолро харидорӣ кунед. Хуб, ака али иха гап задем барои мардумон як кор карданашон нишон медиҳем. Аҳа. Биром кунед. Хуб, ака али, нархи ин чанд сомон то чанд километр дастафкаш мешавад ака? Ака, масалан, аввал овардаги будем, вай ин зуртар ака. Не ки нархи пешина кати фурӯхтаестем. Клиентода удобни шава гуфта 3400 ройгонаи тамоми ҳамин минтақаи Тоҷикистон ҳаракат мекунем. Мана ин боб ята падарка мешавад барои говдоро. И чӣ боша ё? И витамина барои гова. Яъне ки вай чӣ нест, мақсад ки гармон нест? Не, исли гармон пармо, и витамина. Витамин. Ана гирад, ҳамина тавсия метиҳем, мана ята падарка мекунем, агар ки бисёр дар кор бошад 5 килогашам ҳаст. Адена вай харидорӣ кунам мешавад. Мақсад ки харидорӣ кард, ина чӣ хел истифода бурданашон нишон медиҳед. Ҳамчун мешавад. Рецепт ҳамаша мегем. Фаҳмо. Ино ҳамаш 1 килограмм будааст. Иш барои буқа будааст, инаш барои говои шир додан, инаш бошад барои устуғон. Ҳам хел аст? Аҳа, барои устуғони мустаҳкам кардан. Хулас сета ҳамхели спамагетола витамино ҳаст дӯстони азиз. Хоб, нархаш чанд гуфтем ака? 3400. Аҳа, то чанд километр дастафкаш? Дастафкаш 200 километр ҳаракат мекунем бо вайб шова. Аҳа, хуб мерасонем худо хоҳад. Хоб, 3400 сомон гуфтем. Яки айноми кадамо буромад. Ягон скидка бонус мешавад, а? Айноми калхозобод тв газанат. Аҳа. Шит фаҳмо. Хоб 220 волт қати бемор кор карда мегирад. Мотор 6 киловатт. Вақте ки ира дар хонамон мақсад ки адени учучик монда дар кор нест ёки? Не, и разити кати кор мекунад. Аҳа. 170 ам кор мекунад, жилатин 180 220 волта нормал кор мекунад. Бемор кор карда мегирад. Ҳозир ин 6 киловатт мондаги тоза моторш чанда амира? И 6 киловатт ака тоза 4 киловатт метиҳад. Тоза 4, а? Аҳа. Яъне ки агар 4 киловатт бошад, мақсад ки агар хонада адена учучик кардан дар кор нест, ҳам хела? Бемалол. Разити кати кор кардан. 3,5 оборудора.
фаҳмо. Ин дӯстони азиз, алафи қоқа, алафи тарай марҳамат бемалол монда майда карда мегирад, ҳам бо исрофгария пеша мегирад. Дӯстони азиз, боз як ворда фаҳмонда гап задаем. Мақсад маккай, мисол бо гандама чизе бошем партоен, орд карда метиҳад барои гов, гӯспанда бемалол худохоҳад боқида мегирен. Хоб, ира мо айкиҷо дастрас мекунем ака. Харидорӣ кунем мешавад. ай Душанбе, ай Турсунзода Рега. Аҳа, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Турсунзода бемалол харидорӣ карда мегирем. Хулас тамом минтақаи Тоҷикистон дастсафкаш аст. Дастсафка карда метиҳем. фаҳмо. Хоб дӯстони азиз, касоне ки аз ҳамин бо бренди Шамол харидорӣ карда бошад, чӣ хел истифода бурдастен, фикротан бемалол дар комментар нависед. Агар барои шумо ҳамин гуна Шамол дар кор бошад, яъне ки репликаи Шамол универсалӣ бошад, рақамҳо дар зер навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Бизнеса пеш бурдан гиред. Дӯстони азиз, ҳар кас мегӯянд гов боқида намешавад, бизнес карда намешавад. Ина мардум кор кардаистад. Дӯстони азиз, просто ҳаракат кунед бо нияти нек, худо хоҳад ҳамаш нағд мешавад. Барои шумо дар кор бошад, марҳамат 3400 сомон то 200 километр дастсафкаш ройгон. Боз як барои шумо бонус, бояд дигар бонус. Агар айноми канали колхозода гап задем, чӣ скидка мекунем? Бояд дига падаркаш мекунем. Бояд дига падарка иншоалло. Саломат бошед дӯстони азиз. Ҳамин видеоро максимале паҳм кунем барои гов боқида, яъне ки фермада паҳм кунем, ҳам кали Шамолро харидорӣ кунад. Саломат бошед.